Нишастҳои матбуотӣ сар мешавад, вазирою раисо ба саволҳои мо, журналистҳо, ҷавоб медиҳанд. Шумо кадом саволо мехостед ҷавобаша аз онҳо донед? Ба кадом саволотон, чӣ мушкил ҳаст, ки онҳо бояд ҷавоб диҳанд? Донишҷӯён шумораш кам шуд, ин як тараф. Дуюм тараф, масъалаи андоз ба. Андоз чӣ мушкил дорад? Андоз, ана сатҳи андоза бо камтар кардан дар кор, фоизи андоза. Тамом. Ҳама чи қимат. Мана мо бояд бечора хона, хонаи дар дорем, квартира мешинем, тем более фарзанд, хеле писар мардина надорем. Масъалаи андоз кати ки бо арзонтар шавад, бо беҳтар мешавад. Пасттар шавад? Пасттар шавад, бо беҳтар мешавад. Ҳозир баланд аст ё не? Ха, ки вобаста аз хоҷагӣ да, хоҷагӣ, вобаста аз хоҷагӣ. Шумо соҳибкорӣ мекунед бо? Не, соҳибкорӣ ҳам мекунем, деҳқонӣ мекунем, ҳамин хел. 1200 ака, 500 чанд мешава, мегирем. Ҳаму каму тум ака, чизам шава, ки шигир мекунем. Бара набарамо дар ноилоҷе мо да. Самое главное, тинҷу ободӣ. Ҳамин, ҳаминаш асосиш ҳамин. Дигар аз одам вобаста. Одам кӯшиш кунад, метавонад зиёдтар кардан. Аз худи одам вобаста, ба фикри ман накун. Вот у меня Бабилон, и он вообще беспонтовый. Слабо? Да. Хотите, чтобы скорость была лучше? Скорость, ну да, смотрите, там мегабайты слишком быстро тратятся. Это не очень. Ҷои кор надорум. Маош надоред? Маош надорум, саломатим хуб нест. Ҳеҷ ка ҳеҷ кор карда наметавонад. Дурусту, лекин нархҳо баланд не? Талабот бошад, қимат мешавад, набошад, арзон мешавад. Ҳамин я ай даст маошо намебиёд. Савол надорам. Аслан? Не. В планах на будущее вообще что будет? Планы будущее в Таджикистане, конечно. Да. Вы об этом хотели бы? Да, сотрудничество будет с кем.